дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҷонибдории президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон бо Эрон ва дастур ба прокурори генералӣ. паёми Оғохони Чор ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Дуо ва ваъдаи имоми Исмоилиён ба тоҷикистониён. Сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Орипов бо сафари корӣ ба Тоҷикистон меояд. Ӯзбекистон аз нигоҳи содироти тилло дар ҷаҳон аввал шуд. бо COVID-19 ё бидуни он, Ҷон Коутс гуфт, бозиҳои олимпӣ соли оянда доир мегардад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Тамулоева. Салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат аз санади ҳамкорӣ миёни додситониҳои кулли Тоҷикистон ва Эрон ҷонибдорӣ карданд. пешвои муаззами миллат ҳафтаи қабл бо имзои қарори ҳукумат ёддошти тафоҳум оиди ҳамкорӣ миёни додситони кулли Тоҷикистон ва додситони кулли Эронро тасдиқ карданд. бар асоси қарори ҳукумат президенти мамлакат ба Юсуф Раҳмон додситони кулли Тоҷикистон дастур доданд ки ёддошти ҳамкориро имзо кунад ва дар сурати зарурат тағйиротеро ки аҳамияти усулӣ надорад ворид намояд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дастур гирифтааст ки бо ҷониби Эрон санаю ҷои имзои санади мазкурро мувофиқа созад. имоми Исмоилиёни ҷаҳон дар паёмаш ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштааст ки ба муносибати ҷашни 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ва тамоми мардуми Тоҷикистон гармтарин табрикоту шодбошиҳои худро иброз медорам. Оғохони Чор дар паёмаш ба пешвои муаззами миллат таъкид намудааст ки ӯ ва бунёдаш иқдомеро ки ҳукумати Тоҷикистон барои шукуфоии иқтисодӣ ва рушди иҷтимоии кишвар эълон намудааст бо азми қавӣ дастгирӣ мекунад. бори дигар азми қавии имомати Исмоилӣ ва ташкилоти Оғохон оид ба руштро ҷиҳати дастгирии иқдом ва ҳадафҳое ки ҳукумати шумо дар бобати шукуфоии иқтисодӣ ва рушди иҷтимоӣ ҳамчунин фароҳам овардани имкониятҳои мусоид барои тамоми мардуми кишвари бузурги шумо эълон намудааст, тасдиқ менамоям, омадааст дар паёми Оғохони Чор ки котиботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нашр кардааст. сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Орипов ният дорад ба Тоҷикистон сафари расмӣ анҷом диҳад. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷӣ ба Спутник Ӯзбекистон. дар ҷараёни сафар мулоқотҳои дуҷониба ва ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ дар назар аст. интизор меравад ки бо иштироки соҳибкорони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ҳамоиши тиҷорӣ баргузор гардад. хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷӣ тавзеҳ додааст ки санаи сафар барномаи пурра ва ҳайати бадпоя эълон хоҳад шуд. истисно нест ки дар ҷараёни сафари ҳайат муассисаҳое ки дар ҳамкорӣ бо ҷумҳурии Ӯзбекистон сохта шуданд бо тантана кушода мешаванд. моҳи июли соли ҷорӣ ҷумҳурии Ӯзбекистон дар фурӯши тилло ҷойи аввалро дар ҷаҳон гирифт. дар ин бора маълумотҳои шӯрои ҷаҳонии тилло шаҳодат медиҳанд. ин кишвар 11,6 тонна металли қиматбаҳо содир кардааст. дар ҷойи дуюм Муғулистон қарор гирифтааст. ин кишвар 6,1 тонна тилло фурӯхтааст ки Русия ва Олмон аз харидорони асосии он буданд. Туркия дар заминаи харид дар ҷойи аввал аст, 19,4 тонна. пас аз он Қатар 3,1 тонна, Ҳиндустон 2,8 тонна, Қазоқистон 1,9 тонна ва Украина 0,3 тонна мебошанд. қайд карда шуд ки моҳи июл 1 грамм тилло дар бозори ҷаҳонӣ ба ҳисоби миёна $58 арзиш дошт. ҳоло нарх ба $62 баробар шудааст. роҳбари комиссияи ҳамоҳангсозии бозиҳои тобистонаи Олимпии Токио 2020 Ҷон Коутс гуфтааст, бо COVID-19 ё бидуни он бозиҳои олимпӣ соли оянда баргузор мегардад. дар ин бора Ҷон Коутс ноиби президенти кумитаи байналмилалии олимпӣ зимни мусоҳибааш бо Агенс Френс Пресс таъкид кардааст. суханҳои Коутс дар пасманзари тақдири номуайяни бозиҳо дар соли оянда ки моҳи марти соли равон бо сабаби пандемияи COVID-19 ба таъхир афтод гуфта шудааст. бозиҳо бо ковид ё бе он баргузор мешаванд, гуфтааст Коутс. ин бозиҳое хоҳад буд ки бар ковид ғолиб меояд. равшанӣ дар охири нақб. дар назар аст ки ҳудуди 11,000 варзишкар аз 200 давлат дар бозиҳои Олимпии Токио ширкат намоянд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.